салом алейкум бародарони азиз, ман Набиҷои Юсупов ҳастам бо шумо. Дӯстони азиз, лайк монданро фаромӯш накунед ва ба канал обуна шавед ва дастгирӣ кунед. Раҳмати калон. ҳукумати Русия дар дораи лоиҳае ки ба зинда мондан ва рушди кӯдакони хурдсол дар Тоҷикистон равона шудааст, маблағ ирсол намудааст. Русия ба беморхонаи марказии ноҳияи Рӯдакӣ ба маблағи $650,000 амрикоӣ таҷҳизоти ҳозиразамон ва маводи тиббӣ супорид. Бар хабари манбаъ, ҳукумати Русия кӯмаки пулиро дар чорчӯбии лоиҳаи ЮНИСЕФ зиндамонӣ ва рушди бармаҳаллии кӯдакон равона намудааст. ҳадафи асосии лоиҳаи мазкур, ки аз соли 2016 ба ин сӯ фаъол аст, ин васеъ намудани дастрасии модару кӯдак дар 12 манотиқи Тоҷикистон ба хидматрасонии тиббӣ ва ҳамзамон коҳиш додани маргу мир миёни навзодон ба ҳисоб меравад. изҳор намудааст сафири фавқулоддаи Русия дар Тоҷикистон Игор Лякин Фролов дар маросими расмии супоридани таҷҳизоти тиббӣ. Зимнан сафири рус қайд намуд, ки ҳукумати Русия пайваста тибқи нақша барои ба даст овардани дастовардҳои дар самти иҷтимоии иқтисодӣ ба Тоҷикистон мусоидат мекунад. Якумат ин аст, дӯстони азиз, $650,000 ин пули ба каме нест, ки куҷо рафт, инро мо бояд суҳбат кунем дар комментария. Шумо чӣ фикр доред? Ва боз чӣ хеле ки мебинем Русия ба тавқияти нерӯҳои мусаллаҳи Тоҷикистон кӯмак медиҳад. Ба изҳори Фролов, наздикии 50% кӯмакҳои гуманитарӣ ки Тоҷикистон дар донорҳои хориҷ дар муддати 5 моҳ дарёфт намуда буд, ба Русия рост меояд. Ёдовар мешавем, ки қаблан ҳукумати Русия дар чорчӯбии барномаи азнавсозии қувваҳои мусаллаҳи Тоҷикистон ба маблағи $122 миллион техникаи ҳарбӣ сафарбар намуда буд. Биҷев Русия ба Тоҷикистон ҳангоми ҷанги шаҳрвандӣ фаъолона кӯмак мекард. Гузашта аз ин ҷониби Русия дар тамрини нерӯҳои ҳарбии Тоҷикистон низ саҳмгузор аст. дӯстони азиз, бо дар бораи ин шумо чӣ фикр доред? Мана $122 миллион бо ёрдами Русия шудааст.